Салом, дӯстони гиромӣ, ҳаводорони забонҳои хориҷӣ. Дарси 11-ум аст аз силсила дарсҳои забони англисӣ аз китоби Interchange, муҷаллади Intro. Мавзӯи дарси имрӯзаи мову шумо артикли the, яъне ё артикли муайянии the. Хоб, дар дарси гузашта дар саҳифаи 11, машқи 8, як чизро барои шумо гуфта будам, ки боз аз назар мегузаронем. Хоб, ин тамринро аз назар гузаронидем ва дар ин ҷо are меояд, яъне дар сатри якум are меояд. Where are your sunglasses? Дар сатри дуюм they are меояд. They are on the table. Дар сатри сеюм низ they are меояд. No, they are not. They are my sunglasses. Яъне онҳо нестанд, онҳо айнаки, он айнаки ман аст. Дар сатри чорум низ are меояд. You are right. Бале, дуруст мегӯӣ. My sunglasses are in my purse, яъне айнаки ман дар ҷуздони ман аст. Хоб, дар ин дарс дар бораи, чӣ хеле гуфтем, артикли муайяни the суҳбат меравад. Word power, қуввати калима ё калимаҳои нав, prepositions, яъне ҷонишинҳо, артикли муайяни the. Listen and practice. Where are the keys? Калидҳо куҷо ҳастанд? The keys are in the box. Яъне мо артикли муайянӣ вақте мегӯем, артикли муайян яъне як чизи муайянро дар назар дорем. Дар дарсҳои гузашта артикли номуайяниро гирифтем, a ва n. Яъне вақте мо a key мегӯем, яъне як калидро дар назар дорем, калиде аз калидҳоро дар назар дорем. Вақте the box мегӯем, як қутии муайянро дар назар дорем. Вақте ки a box мегӯем, як қутӣ аз қутиҳоро дар назар дорем. Дар ин ҷо мо қутии муайян ва калидҳои муайянро дар назар дорем. Яъне калидҳо куҷо ҳастанд? The keys are in the box. Калидҳо дар дохили қутӣ ҳастанд. Ин дар дохил мешавад. In front of дар пеш мешавад. Behind дар пушт мешавад, дар пас. On, in front of яъне дар пеш, яъне рӯ ба рӯ. On дар болои, next to дар бари, дар паҳлӯи, under дар зери, дар таги. Ин буд маъниҳои ин калимаҳо. Аммо дар мавзӯи дарс дар бораи артикли муайяни the аст ва the дар баъзе ҳолат з талаффуз мешавад, дар баъзе ҳолат з талаффуз мешавад. Дар кадом ҳолат з талаффуз мешавад? Дар ҳолате ки пеш аз, хоб, инро дар ҳолате ки пеш аз ҳамсадоҳо ояд, пеш аз ҳамсадоҳо з талаффуз мешавад, яъне consonants. Consonants гуфтан ҳамсадоҳоро дар назар дорад. Аммо вақте ки з пеш аз калимае меояд, ки он калима бо садонок оғоз меёбад, дар ин ҳолат з талаффуз мешавад. Мисолаш дар ин ҷо: the end, the end, the end яъне хотима, поён. The apple, the apple, the apple яъне себ. The afternoon, the afternoon яъне нисфи рӯзӣ. The other day, the other day, the other day яъне рӯзи дигар. Аммо мисолҳо аз яъне the, the, the day, the day яъне рӯз, рӯзи муайянро дар назар дорем, яъне ҳамин рӯз, the day. The big, the big apple, the big apple яъне себи калон. The film, the film яъне як филм, филми муайян. Хоб, дар ин ҷо боз возеҳтар дар мисолҳо возеҳтар баён мешавад. This is the end of the film. This is the end of the film. This is the end of the film. Яъне ин поёни филм аст. The traffic, нигоҳ кунем, дар ин ҷо вақте ки садонок омад the хондем, аммо дар ин ҷо вақте ки ҳамсадо омад the хондем. Яъне this is the end of the film. The traffic, дар ин ҷо ҳамсадо аст. The traffic is terrible in the afternoon. In the afternoon дар ин ҷо садонок аст. The afternoon. Яъне нақлиёт, ҳаракати нақлиёт баъд аз нисфирӯзӣ сахт аст, яъне душвор аст. Ё агар он қадар танба мегӯянд, заҳма мегӯянд, заҳмаи бад бошад агар, пас ваҳшатнок аст тарҷума кунем мешавад. The employees, the employees, the employees, яъне дар ин ҷо садонок аст. The employees are at the meeting. The employees are at the meeting. Яъне кормандон дар вохӯрӣ ҳастанд. Дар ин ҷо ҳамсадо аст, ба он хотир the омад. The meeting яъне meeting он ба он мафҳуме ки мо шумо мефаҳмем, яъне бисёре аз тоҷикҳо ба он маъно нест, аммо ба маънои чи аст? Вохӯрӣ аст, маҷлис аст, иҷтимоъ аст, дидорбинӣ аст. Яъне кормандон дар вохӯрӣ ҳастанд, дар маҷлис ҳастанд. Трафик, трафик ҳаракат, ҳаракати нақлиёт, чароғаки роҳнамо, светофор. Terrible яъне даҳшатнок, тарснок, сахт, шадид. Employ корманд, коргар, корманди идора. Хуб, ин калимаҳоро тарҷума кардем дар он китоб. Хоб, мегзорем, аз давом медиҳем, яъне аз китоб. Дар ин ҷо мегӯяд complete these sentences, then listen and check your answers. Яъне пурра кун ин ҷумлаҳоро, сипас гӯш кун ва аз назар бигзарон ҷавобҳои худатро. The books are in the book bag. Яъне китобҳо дар дохили ҷуздон ҳастанд. Пас мо китобҳои муайянро ва ҷуздони муайянро дар назар дорем. Ҳамун китобҳо, ҳамун ҷуздоне ки барои шунавандаи мо маълум аст. The DVD player is next to the DVD player is next to the TV масалан ё television. DVD player дар бари телевизор аст. The map is, яъне дар ин ҷо харита дар таги ҳафтанома аст. The map is under the newspaper. The chair is behind the desk. The chair is behind the desk. Яъне курсӣ дар пушти миз аст. The wallet is on the purse. Яъне ҳамён дар болои ҷуздон аст. The cell phone is in front of the address book. Яъне телефони ҳамроҳ дар пеши ё рӯбарӯи дафтарчаи суроғаҳо аст. Хоб, pair work, ask and answer question about in pictures in part B. Яъне pair work яъне кори дунафарӣ, кори дукаса, кори ҷуфтӣ. Бипурс ва ҷавоб деҳ саволҳо, ask and answer questions, саволҳоро about the pictures, дар бораи расмҳои in part B, дар бораи расмҳое ки дар қисми B омадааст. Яъне ҳаминҳоро дар назар дорад. Where are the books? They are in They are in the book bag. Яъне китобҳо дар куҷо ҳастанд? Китобҳо дар дохили ҷуздон ҳастанд. Ё метавонем бигӯем, ки where are the CD player, the DVD player? Where are the DVD player? The DVD player is next to the TV. Ё where are the map? The map is it's on the it's on it's under the newspaper. Ба мисли ҳамин, дар ин ҷо listening, яъне гӯш кардан. Kate's things, яъне ашёи Кейт. Дар ин ҷо гӯш кардан аст, яъне дар синф бошад ё дар ҳар куҷое ки ин китобро меомӯзед, омӯзгор аз тариқи магнитофон бошад ё ки компютер бошад, яъне ҳамин садои ҳамин машқро мегузорад ва гӯш мекунед ва дар ин ҷо ҷавоб медиҳед. Listen: where are Kate's things? Яъне гӯш кунед, дар куҷо ҳастанд чизҳои Кейт? Match the things with their location, яъне васл кунед чизҳоро бо маконҳои онҳо. Location яъне макон мешавад, макон, мавқеъ. Яъне мисли якташро худаш кор кардааст. Earrings, D навиштааст. D яъне ҳо инҷо. In her purse, in her purse. Аммо ин машқро, яъне, аввал гӯш мекунед, баъд ҷавоб медиҳед. Мо фақат тарҷума мекунем. Earrings, гӯшворҳо ё гӯшвор, watch, соат, sunglasses, айнак, address book, дафтарчаи суроғаҳо, under the table, дар зери миз, on the chair, дар болои курсӣ, in front of the television, дар рӯбарои телевизион, in her purse, дар ҷуздони вай. Машқи 11-ум: where are Joe's things? Яъне чизҳои Ҷо дар куҷо ҳастанд? Pair work, pair work, яъне кори ҷуфтӣ. Now help Joe find his things. Алҳол кӯмак бирасон ба Ҷо, то ки чизҳояшро биёбад. Барои пайдо кардани чизҳои Ҷое кӯмак бирасон. Ask and answer questions, яъне бипурс ва ҷавоб деҳ саволҳоро. Яъне briefcase дар куҷо аст, камера дар куҷо аст, cell phone, glasses, newspaper, notebook, umbrella, wallet. Якташро дар ин ҷо худаш кор кардааст. Where is his briefcase? Briefcase, where is his briefcase? It's on the table. Яъне киф асноди вай дар куҷо аст? Киф асноди вай дар болои миз аст, on the table. Хоб, дигараш камера. Where is his camera? Where is his camera? Метавонем бигӯем, ки it's, камера дар куҷо аст? It's in front of the TV, дар рӯ барои телевизион аст. Where is his cell phone? Телефони дастии вай куҷо аст? It's under the table, вай дар зери миз аст. Хоб, where is his glasses? Айнаки вай куҷост? It's on the DVD player, вай дар болои DVD player аст. Where is newspaper? Ҳафтанома куҷост? It's on the table, дар болои миз аст. Where is notebook? Дафтар куҷост? Дафтари вай куҷост? It's in front of the DVD player, дар пеши DVD player аст. Where is his umbrella? Чатр, чатри вай куҷост? It's behind the armchair. It's behind the armchair. Armchair, амира armchair мегӯянд, яъне роҳат курсӣ. Баъзеҳо тарҷума кардан роҳат курсӣ ё курсии роҳатӣ. Wallet. Where is his wallet? Ҳамёни вай куҷост? It's under the armchair. It's under the armchair. Вай дар зери курсии роҳатӣ аст. Хоб, дар ҳамин ҷо мо unit и 2-ро тамом кардем. Дар ин ҷо машқи 12 мегӯяд interchange to find the difference. Яъне interchange 2 find the difference, биёб difference. Different аслан мухталиф мешавад, мухталиф different, different мухталиф мешавад, аммо difference, difference як бор дига дидан дар кор ин калимаро difference. Агар нафаре аз шумо донад, пас метавонед дар зери видео нависед, то ки ҳамагӣ фоида гирем. Difference. Хоб, як лаҳза. Difference фарқ мешудааст. Нав аз қомус ё фарҳанг дидем. Difference фарқ, тафовут мешудааст. Дар ин ҷо differences омадааст, яъне фарқиятҳо ё тафовутҳо тарҷума мешавад. Compare two pictures of a room, яъне муқоиса кун ду расми утоқро, яъне ду расме ки дар утоқ аст. Go to interchange 2 at the back of the book. Ба interchange 2 бирав, ҳамон interchange ки дар ахири ҳамин китоб аст. Яъне дар ахири китоб, яъне боз як машқҳое овардааст, ки масалан interchange 1, interchange 2 ба мисли ҳаминҳо машқҳое овардааст, ки метавонед дар ҳамин мавзӯъ, яъне боз чӣ мегӯям, машқҳои иловагиро кор кунед. Хоб, инро мо шумо намегирем, ба хотири ин мисли як тест аст. Тест яъне мисли як имтиҳонча, агар тарҷума кунем имтиҳонча, яъне ҳар як кас инро мехонад ва фаҳмидаашро муқоиса мекунад, ки чӣ фаҳмидааст, чӣ нафаҳмидааст, ё нахонадам боке надорад. Аммо яъне мо unit и 2-ро тамом кардем, аз дарси оянда unit и 3 мегзарем, ба unit и 3. Яъне ин мисли як тест аст ё мисли як имтиҳон аст. Масалан мегӯяд unit 1 2 progress check, яъне unit и 1 2 progress гуфта пешравӣ ё пешрафт, check ҳамон аз назар гузарондан, тафтиш кардан, self assessment яъне худ арзёбӣ. Масалан мегӯяд how well can do you these things, check the boxes. Масалан ин чизҳоро ту чӣ хел анҷом дода метавонӣ, ба ин хоначаҳо аломат бигузор. Масалан мегӯем ки I can introduce myself and mother and another person using statements with be, яъне ман метавонам муаррифӣ кунам худамро ва дигар шахсро аз ҷумлаҳои verb to be истифода кунам. Агар метавонам ки гуфтӣ, дар ин ҷо ҳамон метавонами ту, яъне a little яъне каме ҳаст, яъне андаке ҳаст, ё okay яъне миёна аст, ё very well яъне хеле хуб аст. Дар ин ҷо пас аломатгузорӣ мекунӣ, яъне аз кадомеш ки бошад. Ё say hello, I can say hello and goodbye, ман метавонам ки салом бигӯям, дуруд бигӯям ва худоҳофизӣ кунам ё падруд гӯям ё хайру хуш кунам. Яъне ҳамин хел аломатгузорӣ мекунем. Бинобар ин инҳоро намегирем ва аз дарси оянда, чӣ хеле гуфтем, аз unit и 3 where are you from шурӯъ менамоем. Where are you from. Хоб, бо ҳамин дарси имрӯза ба поён расид ва то дарсҳои навбатӣ Худо нигаҳдори якояки шумо бод.